Дасти охирини ҳар ду ино. Ман ризогии онҳоро ҳам ба назар гирем, агар барои мо 3 рӯзи дигар дар туре. Шумо зуд зуд гирен, фурсата барои хотима майдондорӣ ҷиҳати дарёфти шоҳҷоиза пайдо шуд. Як духовка, як чандкашак, 500 сомонӣ барои ду туҳфаи дигар зам ба ҳар ду бахти гол. Ба дарёфти шоҳҷоиза ҳоло истед. Амри довар Хуршед Маҷидов чамбараки мошин дар даст дорад. Хоҳишмандем, ки муддаӣ бошад барои ҳунарнамоии варзишгар. Марҳабо, майдон аз далер аст. Минтақаи Кӯлоб камтар дигартар аз Эрумалиҷон. Набар вақти рафт кашола карда набарем берун аз майдон. Анамо садоқат, эҳтироми якдигар мадди аввал. Ташаккур ба ҳамаи шумо, ба кормандони ҳифзи ҳуқуқи хела. Имрӯз ҳам гуфтугӯҳою суҳбатҳомо тӯлонӣ ҳам шуд дар низому тартиб заҳмат. Молодец! Эй, на ё санг мекан. Клуб дар 3 нафар зиёд набароварест. Ҳамаша съёмка карда Футувату ҷавонмардиро ба наврасону ҷавонон шумо талқин кунед. Ҳар ду чеҳраи шӯҳратёранд. Имрӯз ҳам дар майдони Чилчан набудани бархе аз паҳлавонон эҳсос шуд. Иштироки варзишгарони хеле шоиста ҳам мадди назар буд ба кумитаи қабул.